Ба такиҷо буд вай да ис. Инами хемере, инамия. Инамия. Анами табиби гуфтагим, анамияй мардак. Э, хай кубеса. Ассалому алайкум, табиб. Ассалому алайкум, акай табиб, созе, тинҷе, назе, саломатиё, назе. Э, ака баз. Чико кад? Алейкум ассалом, созен, тинҷе. Шумо нағзе, Нағз, табиб? Раҳмат. И чико кадеса? А акай табиб, чико кадеси? Сигарет кашидесам. Сигарет? Охи дастонда шумо ҳичи надорен ку? Сигарет кашидеса. Чӣ? О, дастонда ҳичи нест, чия кашидесе шумо? Э, тамом шида, э. Шух буд, яъни, табиб. Акай табиб, шух. Не, шух не. Ман репетитсия кардесам, ки чӣ кор карда, анами роҳқати мо бояд сигарет кашида партом, дига сигарет накашум. Ана, дидӣ? Фикри хуб, а? Мешида. Фикри хуб. Мешида хела. Ман носа партофтум, ямо пешам хели ҳаракат карда, ҳаракат карда носа. Э, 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 э. Ина, дидӣ, мешида. Дандонато мечаспад. Ина, шумо бас карден, ина шумо наски бас карден, акай духтур. Инами мардаки ма бас карда наметонам. Ими дар пеш ҷогаша банкаи носуфкунак мондагӣ, як шаб ҳадаҳ шидим, хестим, бардоштум банкара, ҳуш пушим қариб бирава, акай духтур. Баъди ҳава як ду ҳафта партофтак, лекин ба саломатиш нақши бо баъди ҳава якай духтурам хе меҳрубоне шид, ки Э, гӯш кунед, гӯш кунед, агар дил хоҳад, аз чашми кур гуфтам ку об меравад. Саломат Лекин бошед. Шумо гап занед, ки чӣ вай доред шумо, чӣ дард доред? Сари мақсад, ака, акай табиб, ами хутона таъриф кардам, мардак бури чанд ҷо рафтем, а рафиқ зана ким гиҷое куҷо рафтем. Рафтем то чим. Хуто таъриф кардан, ки ҳамин тупаланг, тупаланг табиб ҳама ҳама дардода табобат мекунанд. Ака, хулоса, ҳамин почо, ака, месӯза айзону поён. Фақат месӯза. Ишам месӯза, ака, бо мехӯра, мехӯра, мехӯра. Э, Хӯрида. Почо мехӯра? Мехӯра. Ай дастаи поча ҷиқира ку девона шидам. Вале бе. Ҳар рӯзи шави дурост почаома бихор, почаома сим ку, почаома бихор, почаома. Вазифаи занак ҳамин. Гӯш кун. Почара мехӯраву сум мекунад, мехӯраву сум мекунад. Чӣ кор кунем, ака? Дига ягон ҷои дигар намехӯра? Ака, мехӯра, ака, дуруни гӯшо мехӯра, ана ба дуруни бинӣ мехӯра, ака. Шит. Нуки забон мехӯра. Хай, хеле ҷора хӯрида нашава. Нашава. Шит, шит, фаҳмо, фаҳмо. Почо месӯза, ака, мехӯра, чӣ кор кунем, намедонем. Ҳозир, ҳозир. Дуруни ов рафтем, ака, почоро мондем, дуруни лой рафтем, ака, ҳа, почоро дар дуруни лой мондем, э, дуруни тамоми чӣ рафтем, ака, ҳама почоро мондем, нашида. Акай табиб, акай табиб, ин чӣ коре кадаси? Тинҷа сара қабидаси, сара. Фикр, фикр кардесам, фикр. Ҳа, фикр. Обо, мо фикрора хеле фикр фикр када, хеле када месем, фикр мекунем, шумо сара қабида. Охи, ман майнаи сара қапидесам. Майнаи сар. Вақте ки майнаи сарта қапиди ку, фикр кардане, ки чӣ бояд, майнаи сар кор мекунаву ҷавобшо мега. О, О. шит. Фаҳмо. Ёфтӣ? Ина, ман ёфтам. Ту бояд фақат раҳ бигардӣ, раҳ бигардӣ, раҳ бигардӣ, як ҳафта раҳ бигард. Ҳа. Ана, ба мада занг бизан, бугӯ, ки чӣ гап шид. Во. Янга рақамои телефони маро медонам, барое ки чанд бор туворе клиент овардагиай. Ини. О. И а чит. О. Хоб, дига ҳечи не? Ягон чи не. Акай табиб, ака, ками мау Э, карами э, шумо, э, ака. э, дар кор ҳечи нестай ку. Морам репетитсия кадесем, ака, ҳаме ки соз кишидам, ака, ба миём, ака, як як дастона сафед мекунам. Э, камай, Ака, камай. репетитсия. Ай, майли, майли. Ака, репетитсия. Саломат боша, акаи тупаланг доктор, бо насиб боша, пеш мо меоем, ман шуморо телефон мекунам ҳатман. Қабул. Нағз моне, ака. Қабул, қабул. Майли. Як ҳафта пас занг мезанем. Занг бизан, фаҳмидӣ? Роҳ гаштангӣ, фақат як ҳафта, фақат роҳ гаштангӣ, фаҳмидӣ? Хоб, хоб, хоб. Майлиш. Ит бача дар ҳамин вақти дастрӯшӯям ғам метиянӣ. Алло. Ассалому алайкум, акаи табиб, сози, тинҷӣ? Ва алайкум раҳмат, шумо созед? Нашинохтум, кие шумо? Маем, аму бачак, аму Дилшод. Як ҳафта пеш қати оилам рафтам пештон ку, ака, барои почо месӯх кам-кам. Ҳа, чӣ хел шидӣ? Гуфтӣ раҳ бигар, раҳ бигар, раҳ бигар ку, ака, ина ман ҳозир дар хидди Ҳиндустон расидам, бо чӣ кор кунам? Зана, авқота биё. Дига соз. Як Гапчира маслиҳат дорем, ака. Э ана Дилшодҷон, чоя бизан. Саломат бошед. Хуш омадед, меҳмоно. Раҳмат, нағзи янга созе. Салом алейкум. Хуш омадед, меҳмон. Назин янга созен тинҷи. Мо ҳамсинфошем. Хуш омадед, хуш омадед. Чанд қашид наёмада будем, гуфтем. Хуб карден омадед, хуш омадед. Раҳмат, ҳамо ҳамсинфое гуфта будем ку ҳавоёя. Рафтем, биё. Бисмиллоҳир-раҳмонир-раҳим. Коро хубай дига, Исфандиёр. Худоро шукр, Дилшодҷон, ҳама наза. Ай шумо чӣ кор боро Раҳмат, соза шукр, ёхи? раҳмат, раҳмат. Гаштем ососта. Кам кам сахт бай чӣ? Баланд. Мегӯм ки и тухм ай мирғи хонагӣ боша. Ҳоли ин ба мехӯрем. Ҳоли аввал кашкошу бихӯрем, баъд тухмро ба охир мехӯрем. Гире, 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 азиз. Янга зур мепазох качкара, гире, гире. Ба ҳазур. Раҳмат. Ош шава. Бо меоем. Бо меоем, ака. Тупаланг. Ҳамин мегӯянд ки дар таркиби тухм, тухми тоҷикӣ, мегӯянд ки тамоми витамину калориҳо ҳастанд. Ҳамин хел аст? Ҳамин мирғи тоҷикиро тухша мегӣ? Тухмша. Дуруст мегӣ, ӯ гуфтагӣ ту моҳияй калсий бисёр дора, мехӯри зонаҳо дур мешавад. Фаҳмидӣ? Некин гӯш кида, ака, агар мегӯянд ки ҳамин тухма одами хароб ранги ман бори нимколаҷон ҳамин одам бихӯра витаминдор меша, бузбала меша. Ака, ҳавай мегӯм марам ранги шумо фарбе шавам, ҳамин тухма ма бихӯрам. Чӣ гуфти ҳамира, ака? Гӯш ку, гӯш ку, иҷи биё. Иҷи биё. Ира рост гуфтиян. Рост гуфтиян, а? Дуруст ай. Ба шарте ки амре барад ба диги ку сер боша. Ман бовар кун, ҳамин ҳофиза бисёр дӯст медорам. Консерт нест? Футболи зур чиз ая ки? Акайҷа тенниса. Ҳа? Тенниса? О, шурӯъ тамошо кун. Чӣ ба ҳама бачака ақора доранд? Чӣ? Ӯ бачака чӣ ба ҳама ақора доранд? Барои ки судияро сан қади зад. О, сан кати зад, судияро нарасид ку. Барои ҳама ақора доранд.